Ҳамдиёрони азиз, 4 август соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар кӯчаи Захматабадский шаҳри Душанбе. Ва як аҷоиботро дидам ман. Ман ина мебинед дулона, ҳа? Дулона. Алишери бародари мо дар дулона нокро пайванд кардааст. Мана як қисмашро мана. Ҳаминҷо ҷои пайванд аст. Дар дулона ва ин тараф нок бастааст. Ман намедонам ин чӣ хел нок асту, лекин мана ман якташро чинда дод. Хом гуфтам ки эҳе, и ҳамин сахту, лекин чунон қарапаси ширин ки ана аз даҳонатон об ва шакар мерезад. Як қисм одамо мегӯянд ки бӯи маззаи дулона мекунад. Баъд ин маззаи дулона намекунад. Ин ҳамин қанд бори ширин шудагӣ. Мана дар танаи дулона, дарахти асосӣ дулона, дарахти аз параш нока пайванд кардааст. Алишерҷон, чанд сола шуд? 3 сол шуд пайванда. Мана дидед? Аз ёд гирифтадиам пайванда. Ама ёд гирифтад? Раҳмат. Ай шумо видео шумо ми ангурам пайванд кардаги. Ай шумо якнasi саб дар саб. Ангурам пайванди? Беҳтарин, беҳтарин. Ангур набаст аст кулли? Ана. Хай, манам кардагӣ ҳастам пайванд, намедонам чӣ мешавад, мебинем. Ҳамдиёрони азиз, ҳозир ман пурсам Алишер, Алишер, ин сорташам хеле нокай калон намешавад ё ки соки калон буд? Камтара калон мешавад. Хеле мебинем дар дулона, мумкин дулона калон накунад нокро, не ки чунон ба маззаи ширин ки калон мекунад, а Алишер? Давай дулона аст, калон аст. Калон аст. Ҳоли мерем, тамошо мекунем. Ана ин хел Алишери мо меҳнат кардааст.